Хунаи ҳафтумай, аунвайш хунаи ҳаштум. Инҷае ки чихе шумо тамошо дорем бачако, и ҷои шашлик ва семечка хоҳии шумо. Семечка рабиё бача, шашлики арзон будай. Ху самбусаи динангина. Сим, открой, сами гуфтан ку даври гудакида кинода будан ку. Ина ҳуйшид сим. Ҷураи май ё ҷураи хирс? Комментария бинавис. Иҷа ҷои ҳамакаса, яъне ки дига гостиён даҷа агар фурашон платни ягон чи механ, не ки шумо бесплатни. Даҷа метони чӣ коре кини бик уже в шоке шудесам. Боду ҳаво любой майнаи сарат кор мекунад. Агар бе майна ҳам набоша ку любой майна медураст, майнаи сарат кор мекунад. Мерем. ҷои якум, ҷои дуюм, ҷои сеюм одаме ки айхидиш боварӣ дора, меоя призи основное мегира 500 000. Марам гап дорум, менависа документам, медонам яхеда даже ҳастам акентер. Ҷуръати рӯбарум, бурӯи рӯбарум, гапоерам менависе багенеш дарум. Мо дедо моданамезе ба корои нето, аз ҳабдан раски зарижат ҳай пистолето. Ассалому алайкум бародаро, шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Ман чӣ хеле ки шуморо гуфта будам, соли 2024 ман бисёр навигарӣ мекунам. Ин мошинчаро дидести? Таксопарки Барори Кор ҳама вақт дар фикри курьерошам ҳаста бачако. Ин мошина диден? Беғайр аз ин мошин бо 36 та дига призай, ҳамагӣ 37 та призай. Главни приз матисчай. Ту дар дига паркҳо кадеса бошӣ, меода таксопарки Барори Кор кор мекунӣ, ҳамагӣ 100 заказ мебарӣ, ту иштирокчӣ конкурсӣ бепули мо мешӣ. Бо бародаро гӯш куненда, дар кадом шаҳре бошӣ набошӣ фарқе нест. Агар ту дар дигар шаҳр бошӣ, ин мошинчака биридӣ, мебиёи мошинчакта мегирӣ ва мезанӣ мери. Бародаро хеле фурсата, шумо айдаст натен. Серавно парки Барори Кор бовар кунен, условиёш ай дига паркҳора 100% фарқ мекунам. Ва прикин, ту тоҷики занг мезанӣ, диспетчерои мо ҳам тоҷикан, мебардоранд қайтон ба забони ширини модарӣ химон гап мезананд. Ҳамеш уже бовар кунем бачако басай. Барои ҳамин фурсата айдаст нате, биё бародар дар таксопарки Барори Кор кор ки бо беғарзаӣ бо бисёр приз вай мекунем. Конкурсҳои бесплатна между курьерову таксисо мезгаронем. Ма рафтим. Ассалому алайкум бародаро, шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Ина ҳамон рӯз фаро расид ки дог аждане буд. Шумо медонистен ки ман мехостум ки 2024 я батли годмонум ва ҳама батлероро ва мухлисоро ма шод кунам. ҳозир ма як коре бовар кунен кардестам ки ягон организатор ин кора кардагӣ набуд ва 7 солҳои охир ин кора намекунам. Бародаро, мо дидесен манзарара. Иҷо мо омадем ки сиёнка кунем батли сова, яъне ки батл года. Ва ай ҳама хоҳиш мекунем, ай подписчикои Барори Кор ва батлеро хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоро ки диден лайк ва комментария бинависен либо бимонен. Агар ки бутонен поделиться кунен ки ҳар як кумири шумо ҳамин видеоро бина, ки медона может ки дар ин условия розӣ меша. Ана кози бачако, ма шуморо условияи батлеро ки дар ҷо зиндагӣ мекунанд, чӣ кор мекунанд, чӣ кор намекунанд, ҳозир ма условияшона нишон метем. Ба мухлисо, агар мардак бари шумо батлер мешиден, ба ҳамхели условия ки ма гуфтестам шумо батл мекарден ё не? Ку комментария бинависен ва мо комментариятона пастаратса мекунем ки ҳамаша бихонем ва ответем.
а бачако и уже якум этажай ҳаштум дом. Бародаро, ин ҷае ки чихе ки шумо тамошо кардесен, инҷа полни мини кухнитона. Ягон чой мехӯрем, ягон об мехӯрем, холодильнику ҳамаш ҳастад. Ай устоле ки шумо десен бачако, мегӯм ку мини кухни, а основной кухни ой ба трактор нишонтон метем. Ай печка вақте ки хали тайёрӣ кардеси хунур хӯрдеси ку ягон чи мепартои печка гиром меша ва ту гарм меши. Бародар нагуфта намонам ки ҳар этаж ба хича ҳам душ дора, ҳам гӯшт не, ҳам душ дора, ҳам туалет. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хушхабари беҳтарин барои онҳое ки нияти ҳаҷи умраро доранд. Мо бовариноктарин ва арзонтарин пешниҳодро ба шумо дорем. барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. шумо метавонед аз Федератсияи Русия, аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳамроҳии мо сафар кунед. барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷик забон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед. бо мо ҳаҷи шумо пур аз савоб ва хотирмон хоҳад буд иншааллоҳ. лаббайка балаб ишқ ба дил зикр ба забонам یا رب بیار ذکر خودت را به زبانم لبیک بلب عشق به دل ذکر به زبانم که مایدک دستین بچکو این جایی باطلروی دمی خونه دو دم زندگی میکنن نشد پالاتینسا تاپچکا ماپچکا همش هستی پاستلورا برادرو پاستلورا دو روز پس علیش میکنن ин ҷогаи додамай хитса кардем некем ки вақте гапои мо қати батлеро полни пух ин ҷога яодама мешавад яъне ки дута ҳамхали койкани унан ва шумо меоин зиндагӣ мекунем. ани параш ини хона дистен аз тарафи дасти рост марҳамат, аз тарафи дасти чап тоҷ марҳамат. дар ҳар як дом 8 одам зиндагӣ мекунанд. ҷои шумо бовар кунед кушодай ва метавонед ки сиркнакон кунед ба ҷӯшавакон не. бародаро ҳачи хеле ки дестен и 8-ум домай ва 2-ум этажаш и площадкае ки шумо дестен ва телевизори шумо дестен батлеро метавонед ҳам кино тамошо кунед ҳава мо шумо дар организоват мекунем калонка шумо метавонед ки дар ҳамиҷа пешравӣ кунед яъне ки аз зиёд кунед ягон гап хабар кунед. айни хонаша ки шумо дидестен бачако иҷа мои дивана вақте ки полна ҳама гапомон ки пух қати батлеро папросит мекунем ки як дивана биёран ва шумо ҳаловат барин. чӣ хеле ки медонем бачако бе рақами 7 никуда ин уже 7-ум номери хонаи моай некем якум хона номери 7 ва дуюм хона номери 8 рафтем. как обычно, леди и джентльмены, добро пожаловать. Инаи якум этажи 7-ум хонаи моай марҳамат. ин зал зали чӣ бигӯм мини зал ҳам кухниш кухниш дар ҳамиҷааш дар ҳамиҷае. бародаро чӣ хеле гуфтум инаи хонаш ҳамин хонае ки дестен барои 2 нафарай бо гуфтесам ку гапомон ки қати батлеро ки паза ҳама сатои шава и койкора бачако алиш мекунанд. биём гапа ман дига пафтор накунам мешава. як бори дига мегӯм ки ҳар як батлера палатинса сарчоқ ҳамаш отдельное ва пастелошона дурустпас алиш мекунанд. батлеро ягон кор намекунанд. мебуранд гулят мераванд ва мегиранд полни дома уборка мекунанд. 3 рӯз пас 4 рӯз пас домошона уборка мекунанд. хонашона мерованд мешуванд меоянд бо далши тайёришона мебинанд. ман хиёл мекунам ки ибатл мешава башако ини душу ва
туалеташ. Ай хонае ки дидесин шумо, ай хонае десин то же самое. Я таиси площадкаи калон. Ҳар як хона бо мегум бародаро ки вайфайли скорости соз дора, конкретно дора, ягон тупид намекна ва дар ҳар як комната ма старатса мекунам ки як компютери бимонаму ва як калонка барои чӣ ки батлерҳо тайёришона бибинанд. И пара марҳамат, и пара мешава кухни. Чӣ хеле гуфтам ку мини кухни. Ягон чой мехӯри, ягон сок, об, поб, холодильник, холодильникош ҳамаш ҳастай. Биё бирем бо диметаш. Як кори мекунам ки агар батлеро падбадӣ накунанд, ма дар ҳамин соҳаи реп рекорд мезанам ки ягон кас ҳамин кора кардагӣ нест. Ва ягон батлер хеле удобствое ки дар площадкаи барори кор батл мекуна, хеле удобство ягон ҷуза дагӣ нест. Биё мерем. Ич чӣ площадкаи дестен? Ака кам-как бардакай некем бачако вақте ки шумо ки омаден эҷа уютни бад меша. И площадка метони ки танц площадка кини, метони ки чанқае ки дод зани, ягон ка шуморо ягон чӣ намеган. Шумо сами главни тайёритона соз бинед. Эҷа ки дидестен, иҷарам як комната то же самое ҷои дута батлерай. Бародаро, бовар кинен, сами главни реперисто тайёритона бинен тамом батлеро. Аниҷаш марҳамат, ҷои дашге се одамай. Ҳам калони хушрӯай, ҳам 100%. Вақте ки трезара ҳуй мекунӣ, и бода ҳавоя мебинӣ ку, и бода ҳавора. Мефора ки любой хел тайёрӣ бинӣ. Ва ту метавонӣ ки любой хел дод бизанӣ, ягон касра, ягон чиз намегӯяд. Любой условия хати ма одамо ами заведение хати гап задагим ки гуфтагим ки ами батлерои ма чона ранги хонашон ҳис кунанд. Барои ҳамин сабаб дод мезанӣ, тайёрӣ мебинӣ, пас тайёрӣ мебинӣ, уш да дасти хитай бачако. Баодаро ҳар як хонае ки ман шумо да нишон додистам ва ҳар як хона бо бахча летни ҷои шашликпазӣ дора ва беседка, яъне ки маҳкам. Ҳозир бо мерем, ман шуморо нишон метем. Чако чӣ хел шумо дестен дар пушти ма хонаи ҳафтумай, а он вариш хонаи ҳаштум. Инҷа ки чӣ хел шумо тамошо дорем бачако, и ҷои шашлик ва семечка хоҳии шумо ва дишат бода ҳавои девонара кашидан. Бародаро, барои ҳамин и чиста ягон агар барф марф назана, дар инҷа метавонед шашлик кунед, гап хабар кунед. Ва ҳозир шумо ма доми беседкаша нишон метавонем ки дар оҷа агар борон ҳам бизана, шумо метавонед ҳам шашлик кунед, ҳам рақсу бозӣ кунед. Семечка дар биё бача, шашлики арзон будай, ху самбусаи динангина. Прикинь бачако, самбусаи ҳамирӯзина, шашлик, семечка, об, поб, ҳама барои батлеро беплай. А дигар оҷа савдо мекунем, 100 рубле семечка. Сим, открой, сами гуфтан ку даври гудаки да кинода будан ку. Ина ҳуйшид сим. Иҷа бачако чӣ хеле гуфтум, беседкаи маҳкам. Нашод борон, барф, дар инҷа метавонед ки бишинед ба ҳазур шашлику семечка бихоҳед. ҳар як дом ҳамхели ҳам ледни дора, ҳам бигем барои боронӣ, барфӣ, як зимни бигем ва мешава. Марҳамат. ҷураи май ё ҷураи хирс? Комментария бинавис. Короче бачако, ден основной кафе гуфтум ку, основной кафе на марҳамат. Ҳозир дриша нишон метем. Инаи доми ҳаштум. Ини доми ҳаштум. У параш доми ҳафтум. Медрой обед, ужин. Чӣ меша? Саҳар меша бо?
завтрак, обед, ужин, завтрак. Ма завтрак намекунам барои шумо мекунед тайёрай ҳамаш во время соатош қатӣ. Рафтем, нишон дем. Столовый калонтонай, яъне ки основной столовый завтрак, обед ва ужин дар инҷа марҳамат мекунед. Инҷа ҷои ҳамакаса, яъне ки дигар гостиён дар инҷа агар фурашон платни ягон чи мехӯранд, не ки шумо бесплатни. Дар инҷа метавонӣ чӣ коре кунӣ бикӯ, метавонӣ реп мехонӣ ё реп намехонӣ, кори хитай. Барои шумо батлеро любой чи сужденой. Самое главное, шумо маро удивит кунед, чихеле ки ман шуморо удивит кардистам. Ина ини бачаҳо ҷое ки агар шумо бихоҳед ки отдельно шумо дар ягон кас мешаҳед ягон гапи хитона бигӯед ва ягон кору бори хитона кунед, и отдельно чиста бо барои шумоай. Ина манзараҳои тоза, афтоби гарми хунук, ҳамуси нигоҳ мекунӣ. Дайхали пагода, дайхали чӣ хел бугум, дайхали атмосфера ва дайхали ними блин помоги. Я махрам дидестам, уже в шоке шдестам. Боду ҳаво любой майнаи сарат кор мекуна. Агар бе майна ам набоша ку любой майна медураст, майнаи сарат кор мекуна. И атмосфераро бинен, и хай боду ҳаво да камера набиём боду ҳаво. И боду ҳаворо бинем бачако. Хай мерем далши. Мерем. Тозан лайк намонди? Я бисмилло. Даи пара диден озере калонай ва ҳоусида лодкарам дора. Ва шумо метавонед ки ба лодкаҳошон ягон чи шумо расход намекунед. Ҳамаш ай расходи мо ва метавонед шумо мои биқапед, дар лодка катаца кунед ва оббозӣ кунед. Лекин даи хунукӣ не бо касал нашавед. ҳамаш бачако ман ҳами хеле мехоҳам ҳами лига батла, яъне ки батли сола бикунам ки штоби пага кадом батлеро тоҷикистон рафтан нагӯянд ки условияш безе буд. бародаро дидем ки условияи батлеро дар ҷо зиндагӣ мекунанд ва чӣ кору бор мекунанд. Ака инҷа действительно камка хунук шид, биё бирем ҷои гармак давуси ма основноёшна бо шумо да гап занам. бародаро нашод условияе ки батлеро бояд чӣ кор кунанд ва оз ма условияша ай батлеро ай тарафи барори кор условияша мегум. Например, батлер розӣ шид, билети туда обратно дар ихтиёри баха ибра, яъне ки барори кор. ҷои хов диден, худу хӯрока диден, ҳамаш бачако бепул, шумо ягон чи расход намекунед. Ва плюс и қаи коро бачако бовар кунед ки ҷои якум, ҷои дуюм, ҷои сеюм одаме ки ай худаш боварӣ дора, меоя призи основное мегира ва мерава. И мошин нест ай приз. Призи основное ки батлерои мо ҷои якумо мегира. Я сумкаи Яндекс барабан. Не бачако. Ҷои приз основное ки батлер ҷои якумо мегира. Диден 500,000 рубл ҷои якум. ҷои дуюм биден 250,000 ҷои дуюм ва ҷои сеюм 150,000. Ако камера мяй ина 500,000
ту мебиёй айхудат боварӣ дошта бошӣ 500 000 мегирӣ мери ҷои дуюм 250 000 ва ҷои сеюм ва ҷои сеюм 150 000 ту ягон кор намекунӣ ҷои хову ҷои бозӣ овбозӣ моҳиқапӣ лӯбои чида бародаро шумо ягон чи расход намекунед ҳама расходоро ман худм мекунам ва шумо просто биёи батли конкретни грандиозни конкретни бизгаронен штобе ки ҳар як кумири шумо ҳар як мухлисои шумо роҳат кунам нашод галасаваниш мавзе чиста гап мезанам смс галасавани меша кага бична ва я одами дига сеюм галасаваниша фикр мекунем сета судя меша барои ҳамин бачаҳко кадоми батлерое ки илтимос аз шумо хоҳиш аудитория дорен тани иқа расходое ки ман мекунам бачаҳко батлерое ки аудитория дор болимени аудитория дорен марҳамат инами инстаграми баха ибра инстаграми химай будроем бинависен ва условиёшона мо шумо да мепартоем ки ай тарафи шумо чӣ кардам дар кор тамом давҷа простое условия ай тарафи шумо хай свитса накунен ранги дигарош ва батла бояд шумо ҳатман тайёр кунен условия простое условия конкретно простое Яндекс доставка ҳама вақт қатъи моай ва мо қатъи Яндекс доставкаем бародаро ҷо якма мегирӣ ку меоян хеле чӣ хеле даҳанди сумкара гирифтум ку ҳамора ҳуй мекунӣ 500 000 мегирӣ мери ҷои диҳима мегирӣ 250 000 мегирӣ мери ва ҷои сеюма гирифтӣ 150 000 рубла мегирӣ мери ҳозир даже ман нишонтон метавонем ки ҳамин пулора ман ай банк синимат карданашам даже нишон метавонем ки мо ай банк ҳама пулора синимат кардем фикр накунем ки ягон гапу хабари фаршивияй ин мехӯй мекунӣ ҳами вая полтамиёй мегирӣ батлер ай худат уверенӣ ина марҳамат биё бигӣ ама уверенам ай командаи худам ки яъне ай операторои худам ай менеҷерои худам ва ай худам 100% уверенам ки ман ҳамин батла ба качествои конкретное ки ихали качество нестай мезгаронам биё бигӣ бачаҳко нафарои тамошо дорем аз шумо лайк ва комментария ва суханои хуб шумо фикртона бигӯем ки дар ҳаминҷа действительно ҳамин проекте ки мо кашидагем стоите ё не нафароне ки дар шаҳрҳои россия қарор дорен ва шумо документ надорен ва аз рӯи бедокументитон ҷои корам надорен ман акаи муртазои шумо да тавсия метавам акаи муртазо дар шаҳри санкт петербург студентский билет тайёр мекунад дарсҳо дистансионӣ мезгара ба тариқи приложени донишгоҳ сини сол зану мард фарқ надорад документи лозимбударо дар ҳамин номерои ватсап равон мекунед документитон ки тайёр ки шуд ба тариқи почта россия ба шумо равон мекунад хубии донишгоҳ дар чизе ки шуморо дагалон метиҳад документ метиҳад бо як қоғази дига метиҳанд ки шумо действительно дар ҳамин донишгоҳ хондестен барои ҳамин бародаро маълумоти пурраро метавонед дар ҳамин номерои ватсап занг бизанед ва документҳои худтонро соз кунеду барои кор кунед ҳамин номерода занг бизанед танҳо дар ватсап